Ассалому алайкум. Дар навор бо хабар ва рӯйдодҳои охирини рӯз бахши ахбори телевизиони Суғд дар студия бо шумо Ҷаҳонгир Собиров. Маълум ки дар ҳудуди сектори якум вохӯрии ҳоким ва ҷавонон баргузор гардида буд ва ҳоло оиди натиҷаҳои он вохӯрӣ ба шумо дар лавҳаи навбатиамон нақл мекунем. Масъалаи ҷавонон ба яке аз самтҳои устувортарини сиёсати давлат табдил ёфтааст дар Ӯзбекистон, зеро ояндаи кишвар ба онҳо сахт вобаста аст. Президент дар баромадҳои худ таъкид мекунад, ки дар аксарият соҳаҳо кадрҳои баланд ихтисос намерасанд, хусусан дар соҳаи тиб. Аз рӯи маълумотҳо дар ин соҳа наздик 13 ҳазор нафар кадри маълумоти олӣ намерасад. Барои оянда муаммои нарасидани кадрҳоро бартараф намудан, барои барқарории тараққиёти кишвар ва фаровонии ҳаёти шаҳрвандон аз имрӯз бояд ба тарбияи кадрҳои баланд ихтисос эътибор диҳем. Аз донишгоҳу омӯзишгоҳоне, аз мактаб, ҳатто аз муассисаи томактабӣ сар карда ба таълиму тарбия ва касб интихобкунии насли ҷавон эътибор диҳем, гуфт раҳбари давлат Шавкат Мирзиёев. Барои ин шароит фароҳам овардан ба ҷавонон асоситарин ва муҳимтарин масъала ба шумор меравад. Аз ин хотир дар ҳудудҳо барои муайян намудани мушкилиҳои ҷавонон ва онро дар доираи қонун ҳал намудан вохӯрии ҳоким ва ҷавонон, прокурор ва ҷавонон шуда мегузарад. Вохӯрии ҳоким бо ҷавонони ҳудуди сектори якум шуда гузашт ва дар он ҷо ҷавонон якчанд масъалаҳои ҳалталабро ба муҳокима гузоштанд. Чораҳои ҳалли аксарият масъалаҳо дар ҳамон ҷо дида шуд. Хусусан хонандагони мактаб аз нарасидани синфхонаҳо дар мактабҳо, набудани асбобҳои варзиш ва мусиқа, нарасидани китобҳои бадеӣ дар дабистонҳо шикоят карданд ва баъди анҷоми вохӯрӣ ҳоким ба мактабҳо рафта ҳолатро омӯхт ва аксарият масъалаҳо ҳалли худро ёфтанд. Ба мактаби ихтисосгардонидашудаи рақами севум китобҳои бадеӣ тақдим карда шуд. Ба дигар мактабҳо низ анҷомҳои варзиш аз ҷониби шӯъбаи таълим расонида шуд. Ба онҳое ки барои машғул шудан ба дӯзандагӣ аз набудани мошинҳои чокдӯзӣ шикоят карда буданд, баъди анҷоми вохӯрӣ мошинҳои дӯзандагӣ супорида шуд. Аз ин гуна эътибор ва ғамхориҳо қалби ҷавонон лабрези шодиву фараҳ гашт ва бо як сухан гуфта метавонем, ки ташкили чунин вохӯриҳо албатта самараи хуб медиҳад. Рушди соҳаи хоҷагии қишлоқ омили муҳими фаровонии ҳаёти мардум ба шумор меравад. Аз ин хотир дар кишвари мо баҳри ривоҷ додани соҳаи хоҷагии қишлоқ эътибори махсус зоҳир мегардад. Дирӯз дар маҳаллаи Тул семинари хоҷагии қишлоқ баргузор гардид. Ҳоло дар ҳамин хусус нақл мекунем. Қарори Девони вазирон 18 декабри соли гузашта дар бораи тасдиқ намудани низом оиди тартиби муайян кардани боғҳои камҳосил, токзорҳои хароб ва аз ҷиҳати иқтисодӣ бесамар қабул гардида, баҳри иҷрои қарори мазкур имрӯзҳо дар тамоми гӯшаву канори мамлакат аъзоёни гурӯҳҳои корӣ фаъолият бурда истоданд. Бо ҳамин мақсад бо иштироки ходимони соҳаи хоҷагии қишлоқ, фермерону кишоварзони ҳудуди ширкати Озод семинари хоҷагии қишлоқ баргузор гардид ва дар он ходимони соҳа ба иштирокдорон дар бораи мазмун ва моҳияти қарори мазкур маълумот доданд. Аз ҷониби мутасаддиён таъкид карда шуд, ки мувофиқи қарор ба фаъолияти боғу токзорҳои камҳосил ва аз ҷиҳати иқтисодӣ бесамар хотима гузошта мешавад ва ба ҷои онҳо боғҳои интенсивӣ ташкил карда мешавад. Воқеан солҳои охир Ӯзбекистон дар арсаи умумии ҷаҳонӣ ҳамчун мамлакати мутараққӣ эътироф гардида истодааст, зеро таҳти раҳбарии президенти мамлакат Шавкат Мирзиёев дар ҳама ҷабҳаҳо ислоҳот гузаронида шуд ва хусусан дар соҳаи хоҷагии қишлоқ дигаргуниҳои куллӣ ба амал омад. Боғҳои наву замонавӣ ва серҳосил барпо карда шуд ва дар натиҷа ҳаҷми маҳсулотҳои хоҷагии қишлоқ нисбат ба солҳои пешин 10 баробар афзуд. Маҳсулотҳои сифатноки мамлакат ба бозори ҷаҳонӣ бароварда шуд ва мардуми оламро хеле писанд омад. Дар натиҷа ҳаҷми экспорт низ зиёд гардид. Дар семинар раҳбари агроинспексияи ноҳия Собирҷон Норматов оиди навгониҳои соҳа, ислоҳоти соҳаи хоҷагии қишлоқ ва дар бораи ваколат, ҳақ ва ҳуқуқи сохтори агросаноат ба иштирокдорон маълумотҳои муфид дод. Соҳаи хоҷагии қишлоқ дар ноҳияи Суғд низ рӯз то рӯз ривоҷ меёбад ва ин албатта дар фаровонии ҳаёти мардуми Суғд, ривоҷёбии иқтисодиёти ноҳия нақши басо муҳим мебозад. Ташкили чунин семинару машваратҳо дар дигар ширкатҳои ноҳия низ давом дорад. Воқеан рушди соҳаи хоҷагии қишлоқ омили муҳими фаровонии ҳаёти мардум ба шумор меравад. Аммо соҳаи мазкурро ривоҷ диҳему дабдабаҳои беҳуда ва исрофкориҳоро давом додан гирем, ҳаётамон фаровон нахоҳад гашт. Ба қарори нав, ки доир ба танзим даровардани тӯю маросимҳо қабул гардида буд, риоя карданамон шарт аст. Дар ҳамин маврид ҳаётамон боз ҳам фаровонтар мегардад. Ӯзбекистон давлати ҳуқуқбунёд буда, устувории қонун таъмин гардидааст ва ҳеҷ кас ҳеҷ гоҳ ҳуқуқи алайҳи қонун кор бурданро надорад, хоҳ мансабдор ва хоҳ шаҳрванди оддӣ бошад. Қарори нав дар бораи ба танзим даровардани тӯю маросимҳо қабул гардид, ки иҷрои он ҳатмист ва касе бар он дигаргунӣ дохил намудан ва ё ҳуқуқи риоя накарданро надорад. Ин суханон дар ҷамъомаде, ки доир ба ин масъала дар толори маҷлисҳои хонаи маданияти ноҳия шуда гузашт, бори дигар ифодаи худро ёфт. Дар ҷамъомад имомон, раисони маҳаллаҳо, кумитаи занон ва духтарон, вакилони орган, намояндагони васоити ахбори умум ва фаъолони маҳаллаҳои ноҳия иштирок карданд. Ҷамъомадро ҳокими ноҳия Фаррух Усаров ҳусни ифтитоҳ бахшид ва мазмуни моҳияти қарорро ба иштирокдорон фаҳмонид. Ҳоким дар давоми нутқаш таъкид намуд, ки қабули қарори мазкур ин ба манфиати шаҳрвандон буда, мақсади асосӣ таъмини фаровонии ҳаёти мардум мебошад. Albatta, mahallalarda ham to'y hashamlar bo'yicha komissiyalar mavjud. Hurmatli mahalla fuqarolar yig'ini raislari, Fazliddin aka, raislarimiz ham bunga bir sinchkovlik bilan yondashish kerakda, panja ortga qaramasdan, haqiqiy fidoyi do'st achitib gapiradi. Kerak bo'lsa, bitta ikkitasini to'yini to'xtatamiz. Agar shunga qarshi, mahalla raisini rayiga qarshi chiqadigan, xalqni aytganini qilmaydigani bo'lsa, aytinglar, man o'zim borib to'xtataman. Воқеан, солҳои охир ба дабдабаҳои беҳуда, исрофкориҳо роҳ дода, ба урфу одат ва қадриятҳои милливу диниямон бидъатро ҳамроҳ намудем. Барои дигарон зиндагӣ карданро афзал шуморидем. Яъне рӯшантар карда гӯем, мо аз ҳама зур, мо аз ҳама бой, гӯё мисли мо касе нест, ҳеҷ кас ба мо баробар шудан наметавонад. Ҳамин хислатҳои ношоиста, ҳамин мағруриву ба кибру ҳаво дода шуданҳои мо, шӯҳратпарастиву обрӯ талошкуниҳоямон моро аз мо дур кард, аз мо фазилатҳои саховатмандӣ, меҳру оқибат, накӯкориро рабуд. Дар натиҷа ин рафтору пиндори мо ба ҷомеа, пешрафти мамлакат, тарбияи авлоди баркамол, ба воя расонидани кадрҳои иқтидорнок халал расонид. Ин суханон аз ҷониби фаъолоне, ки дар ҷамъомад иштирок карданд, бори дигар таъкид карда шуд. Qaror chiqdi. Bu hujjat rasmiy hujjat bo'lib qoldi. Uni ijro qilmaslikka hech kimda haqqi yo'q. Xotinlarga tushuntirish kerak. Mahallada bitta o'lsa, savat 100 ming, 200 mingga uyda молоко yemaydi, kolbasa yegan emas, tuxum yemaydi, tuxum, kolbasalarni, somsalarni ko'tarib, ayollar borib o'sha yerda yeb kelish kerak ekan endi. Bu nimaga to'g'ri keladi? Bu uyat emasmi? Uyalmaysizlar. Qarorda ko'rsatilgan narsani qilishimiz kerak. Boshqa hech narsa sig'maydi, bunga o'zgartirish kiritib ham bo'lmaydi. Shu qonunni bajarmagan, konstitutsiya hurmat qilmaydigan odam bu mamlakatda yashashga haqqi yo'q. Noz ne'matlar shuncha, hamma narsani yetkazib beryapti. 200 milliarddan ortiq bir oyda pensiya beryapti. Birinchi число dan 15 число gacha hammasini yetkazib beryapti. Biz nima beryapmiz mamlakatimizga? Nima beryapmiz, mana kim aytsin? Hech hech narsa beryapmizmi? 1200 tonna, 2000 tonnaga bug'doy beramiz, uni qaytarib o'zimizga yetmaydi. 80 ming aholini boqish uchun kamida 4000 tonna bu un kerak. 6000 tonna. Ha, bug'doy 2000 tonna bug'doy olamiz, yana qaytarib olamiz o'zimizga. Boshqa nima beryapmiz davlatga? Va shuni o'ylab ish qilmaymizmi? Дар маросими дафн серӯзагиву панҷшанбегӣ, 11, 20-у 40 бар ин одатҳои бадро пайдо карда, дар ин рӯзҳо дастурхон оростем. 40 рӯз омаду рафт аз хонадони шахси майит дафн карда канда нашуд, ҳолон ки ин ҳолат дар ислом низ манъ карда шудааст, гуфтанд аз намояндагони дин, ки дар ҷамъомад иштирок карданд. Ин қонун дар ислом ҳам ҳай. Дин дар савол гуфтаги китоб аст. Мана домло яктегирӣ ина фурӯхта мешавад, бояд ки дар маросим чӣ кор кардан дар кор, чине, ҳамаш якҷоя ҳай. Чанд рӯз шиштан дар кор, чанд рӯз чӣ кор кардан дар кор, ҳамаш манҷа хунда намест, ман қисқа мазмунша мегӯм. Ин тараф, худо хоҳад, ҳамаи муллое ки иштирок доранд, инҷада 11-та масҷиди ҷомеъ дорем мо. Ин тараф, худо хоҳад, маросим 3 рӯз, чорум рӯз баъди обед оддӣ афқот мекунад, 5 кило ё 4 кило афқот мекунад, халос. Ҳаминам нест исломда, тутунам ягон ҷош нанест. Лекин агар барои қонеъ шидани ҳам хонадон мо ҳам хел тадбир кардем, барои қонеъ шидани ҳам хонадон як 4 кило, 5 кило дам мекунад, худо хоҳад, сеюм рӯз бегенда дарвоза маҳкам мешавад. Қатъиян домлод ина назорат мекунед. Бо домло ҳастанд, добавочный, добавочный домло айбо шавакӣ омада, хатм мебахшдаги, шавакӣ омада никоҳ мекардаги. Ӯ домлора, раисои маҳалла ҳама файрод мекунӣ, забонхатша мегирӣ, менависам. Агар масалан тадбир берим, буром, мабодо нарушение кунем, чора баранд дида шавад. Либоси сиёҳ пӯшидан мурданда, мурдан хилофат дастархон оростан ҳамаш макрӯҳи таҳрим ай. Ман якта ҷоша барои шумо хонда метиҳам. Умуман зиёфат намешавад. 3 рӯз умуман афқот кашида намешавад ягон одамда. Агар ай Худо битарсӣ. Домла боши Худо хоҳад кора пеш бара кун. Вақт омад. Ин 15 аср пеш буд, имрӯз не. 15 аср пеш ин чиз буд, лекин афсӯс. Муллои муфти талла тороҷ карди амара. 20-40 дурӯғ пеши Худондам ҷавоб медиҳ иншоаллоҳ Худо хоҳад. Пага маҳкамаи суди илоҳӣ мерем. Вале дунёи чӣ нест? Анунҷа мере Худо мепурсад баъд чӣ хел халқ нарасондӣ? Ба ҷои амру маъруф кардан кори хуб расоба кардӣ. Рафти хӯрдӣ, рафти чӣ ҷавоб медиҳӣ? Пайшанбе дурӯғшо ман доказат мекунам. Ҳамаи мулло медонад. Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам дар як ҳафта 2 рӯз рӯзаро суннат кардагиай. Душанбе, пайшанбе. Пайшанбе рӯза гире. Муллоҳо нагуфт ку Расулуллоҳ буред пайшанбе ва хиреву баъд саҳар ҷумъада рӯза гире. Пайшанбе суннати пайғамбара рӯза гирифтан. Ай куҷо ёфти пайшанбе гир? Ай куҷо ёфти 20-40 дурӯға? Хез доказат кун. Хез китоб дадори ҳақиқат қарор мегирад иншоаллоҳ Худо хоҳад. Биёр гу. 3 рӯз баъд Худо хоҳад кадом хонадоне ки кушода нашад қатъиян чора нашад. Мумкин бобо қатъиян чора бинем. Хеле авруа ки тамом шуда ки либоси сиёҳ умуман либоси умуман чиз намешавад. Ислом дар 2 та ҳақ ай. Ҳамун гуркав кати мурдашу. Ман мо тадбир надидемш 50,000 сум дода мешава халос. Ягон муллона пеш ҷаноза курпа бало баттар гирем пилем гуфтаги чиз нест дар инҷо. Гиҷон дай. Агиҷо ёфти ин чиза? Муллона мо қарор кардем, кадоме ки пеш ҷаноза мегузарад 50,000 сум сеюм рӯз Худо хоҳад баъди он марака гузардан хатм мекунад Аллоҳу акбар. Тамом, дигар ягон чиз дода риш намон, риш бидъате. Ки гуфт дар мурда риш мемонӣ? Ки гуфт дар мурда либоси сиёҳ пӯш? Занҳо 5 солу 10 сол либоси кол кати мурда бирафт. Кай либоси хуб мепӯшӣ, кай дунё мебинӣ дунёра? Умуман қатъиян исола ман мекунем, қатъиян. Ҳамаи раисҳо дида мешавад Худо хоҳад. Ин қоида бало бадтар ҳеҷ чиз ҳамаш нест исломда, нест. Ма фавқа салоси ҳаромун. Аз 3 рӯз зиёда таъзия ҳаром ай. Наро дига таи дарёи шумо мардако. Занан нарафти дига тамом. Мана мо кардем дирӯз маичит дар зонаи мо. 2 туй гузарондем мувофиқи тадбир. Ман худу раиси тадбир мавҷудам. 2 туй гузарондем айнан қонун кати хилофат алҳамдулиллоҳ. Омада гуфт 8 миллиони домла фоида кардем. 8 миллиони фоида кардем. Ин саршаи шеър оинда камаш мекунем мо. Мурда 3 рӯз як одами бояд доданаш мурд. Бой ки пулу молаш кашай. 4 рӯз комиссия рафта саҳарак дид ки дарвозааш маҳкам аст. 2 та меҳмон буда, ай рафтан пушаймонш кардем. Ӯ меҳмона. То 3 рӯз раи бурад наре дига нарак фотиҳа. Фотиҳа хундан мустаҳаб ай. Медунӣ? Мустаҳаб савоб. Хуни савоб нахуни, не хунат нам дошт ки намешавад. Фарзи кифоя ҷаноза кардан, ин мулло агитатсия мебарӣ ҳар як маҳалла вайна. Фарзи кифоя ҷаноза мехунӣ, шуфтанаш воҷиб, дафн кардани суннат. Тамом шид. Тамом. Шармандагӣ, ин дар ягон территорияи ку дунё нестам сухна ки, эй, чойхона карда гифти онҷа. 40 рӯз ресторани тайёр. Банана биу, падару банана надида Худо хоҳад. Ин мурдаги бечора ҳеҷ надида. Наметунӣ номар як тоқи карда пӯшидаш наметунӣ, зете аст, язан метарсӣ. Пага баъд мурд Худо хоҳад обрӯ мекунӣ баъд. Қатъиян ин дошта мешавад Худо хоҳад иншоаллоҳ. Барои ин илтимос ай шумо кун, ин қонун қатъиян дида мешавад. Ҷаноби олӣ дар раҳмат. Ҷаноб имрӯз дарк кард барои ки манфиати мо шумо. Худо хоҳад агар ҳамин мунем 100 та мошин сӯхт урмад буд. Сӯхт 100 та мошин. 100 та мошин Худо хоҳад сӯхт медурад. Ани бачаҳом Худо хоҳад аз он телефон доранд, домло ҷон илтимос, мурдем ай кор кунед. Ҳамаш бурда шидаги бор мекунад. намешавад. Дар пеши саломатӣ ҳама чиз бекор. Саломатӣ набошад дунё чӣ даркор? Он мошина ҷипу ту зани духтари хунат фоидаш нест, баъд саломатӣ кати ҳама чиз. Гум кард саломатӣ. Ана авру кунам, авру кунам гуфтем. Бодиш кунам авруа. Лаънат ба ҳами авру. Якам сухан кунем, сухан бисёр аст бо Худо хоҳад. Телевизионам баромад мекунем, дигар ҷоонам Худо хоҳад. Яки ҳамам яктан як ҷон ҳам ба қарори Худо хоҳад қувват бетед. Ҳамаи домла Худо хоҳад ишаб албатта иҷро мекунӣ. Ай се рӯз зиёда ягон так намешинӣ. Мабодо шина ҳамун раисои маҳалла домла ҷиноята гашта шавад. Чунки аввал мега корча худту назад дар накуна ба дигар кас медад. Табақа ҷудо накун, пага бой куна агар шута набушу. Аввал бояд дастаи мекунӣ. Бойлардан boshlaymiz. Бояд ба худша бой, пулча худ ҳисоб мекунад. Ҳурмати қавм, ҳурмати мардум, ҳурмати Аллоҳ ку, ваям барои қавм кунад. Беча камбағало духтараш монда бирафт. Ози табақона ҷудо шуда фақат як бой кунад, 10 та духтари вай даста бечора духтари камбағал хушрам бошад, кадом гириста бирафт як занак. Домлоҷон 25 дума духтарам. Илтимос, дуо ки як Худобахш шумо гум, камбағал ҳеҷ кас киши надорад. Пайғамбари мо шумо Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳадис гуфтанд: من ادعى حب النبي ولو كره الفقراء والمساكين فدعواه كذب. کسی که دعوا میکنه که محمد پیغمبر من است، اگر کمبغل و بیچاره بد میرفت و امتی من نیست گفت. امروز داملا هم شدن میبرد یک کمبغل بده اگر پیش جنازش نه آدم نفته جوشه. نه حقیقت ای یا نیست؟ حق این جدا نکن، جدا نکن، همه بنده خدا. سخنی بد گفتن میگه خطاست. مؤمن و کافر بنده خداست. همه بنده خدا هم چنی خودش نون داره، چنی آبرو داره. طبقان جدا نکرد که همه یک تن یک جان میشن انشاءالله خدا خواهد. این قانون اگر اجرا کنیم بخت و سعادتی ما. بچه ها را خورونه پوشونه خورونه که انشاءالله خدا خواهد. بچه ها پسا بگیرد برفته خدا خواهد کلتا خردسته به ناموس. دولت داده که یک بخورون هنوز زنکک شیر کند بخورنش چیکار میکنی تو بعد لطه نمیده. شرمندگی اینه. ما کدام اصل زندگی داریم؟ اصل 21 اصل ترقیات. کی ترقیات میکنی؟ حالا 21 لطه جمع پیش مرده کشکش. حالا شرمندگی امروز بین طرف مغرب بین امروز کیهان ریسک شد. مهتا داره برماده شده فوماسیان. حالا ما 25 جنگ کرده گشتیم. شرمندگی عموما این چیزا برهم میتیم خدا خواهد انشاءالله. ما ملاحا کردیم با عدل صحبت ها میگذاریم. همه یک تن یک جان چکار میکنیم؟ وطن را پیش میبریم. زندگی را بلند میکنیم، زندگی های خوب میکنیم. Дар ҳақиқат қабули қарори мазкур бисёр саривақтӣ буда, иҷрои он ҳатмист. Дар бораи таъмини иҷрои қарори мазкур прокурори ноҳия, ходими хадамоти бехатарии давлатӣ, раиси хазинаи маҳалла ба сухан баромада таъкид карданд, ки дар Ӯзбекистон қонун устувор аст ва албатта иҷрои ин қарор ба назорат гирифта мешавад. Дар асоси қарори мазкур қарори ҳокими ноҳия низ қабул гардид ва дар доираи қарори ҳоким дар ноҳия гурӯҳи корӣ ташкил карда шуд. Бо ҳамин ҷамоат ба кори худ анҷом бахшид. Имрӯзҳо дар мактабҳои ноҳия барои хурдакакон рӯзҳои лаҳзаҳои фаромӯшнопазир мебошад, чунки онҳо иди алифборо истиқбол гирифта истоданд. Дар иди алифбои онҳо иштироки падару модарон далолат аз он аст, ки ҳамкории мактабҳо бо падару модарон хеле мустаҳкам аст дар ноҳияи Суғд. Ба қарибӣ хонандагони синфҳои якуми мактаби рақами 4 иди алифборо тантананок истиқбол гирифтанд. Хонандагони ин синф аз омӯзгори фаъоли дабистон Додотошбой Тошбоев сабақ мегиранд. Мо пеш аз оғози иди алифбо аз лаҳзаи дарси ин омӯзгори варзида дидан кардем. Ростӣ тарзи дарсгузарии ин омӯзгор моро дар тааҷҷуб гузошт. Соф бо забони адабӣ дарс гуфтану диққати хонандаро тавассути забони ширин ҷалб сохтани муаллим лоиқи таърифу таҳсин аст, гуфтанд падару модарон. Муаллим соли 2003 омӯзишгоҳи педагогии ноҳияи Косонсойро хатм кардааст ва алҳол дар факултаи ибтидоии бахши ғоибонаи университети давлатии Фарғона таҳсилро давом медиҳад. Қобили қайд аст, ки дар маърифатгоҳи мазкур ҳамкории мактаб, оила ва маҳалла хуб ба роҳ монда шудааст. Дар тадбири иди алифбо ширкат варзидани волидони хонандагон аз он далолат медиҳад, ки онҳо ба тақдири фарзанди худ бефарқ нестанд. Дар ҷашни Иди Алифбо хонандагон хеле хуб баромад карданд. Ростӣ бо ифтихор дар васфи модар, ватан, мактаб, маҳалла ва муаллим шеъру сурудхонии онҳо дили иштирокдоронро лабрез аз шодиву фараҳ сохт. Ба саволҳои муаллим зуд ҷавоб додани онҳо бошад, аз дониши баланд доштани онҳо дарак медод. Аз волидони хонандагон Ёқубҷон Ёқубов, Садриддин Сайфиддинов ва Бунёдҷон Аҳмедовҳо ҳомиёни доимии мактаб ва синфи мазкур буда, дар рӯзи Иди Алифбо аз ҷониби онҳо ба хурдакакон тӯҳфаҳои гаронбаҳо тақдим карда шуд. Ногуфта намонад, ки дар дабистони мазкур ба муносибати рӯзҳои саид тадбиру чорабиниҳо мунтазам баргузор мегарданд, ки ин дар баланд бардоштани савияи дониши хонандагон нақши басо муҳим мебозад. Хулоса, хонандагони синфи якуми ин дабистон Иди Алифборо хеле хуш таҷлил гирифтанд. Таълиму тарбияи насли наврас. Хонандагони мактабҳо пеш аз ҳама ба маҳорату истеъдоди омӯзгорону кормандони соҳаи маориф вобастагии қавӣ дорад. Яъне то чӣ андоза донову илмнок будани шогирдон ба фаъолият, корбарӣ, тарзи дарсгӯӣ, маҳорату қобилияти омӯзгор вобаста аст. Агар аз синфи аввал, аз рӯзҳои аввали ба мактаб омадан хурдтаракон аз омӯзгорони соҳибтаҷрибаву соҳибмалака таълиму тарбия гиранд, ояндаи онҳо дурахшон мешаваду донишашон низ баланд хоҳад гашт. Имрӯзҳо барои баланд бардоштани дараҷаи дониши хонандагон шароитҳои мусоид фароҳам овардан ба таълимгирии онҳо аз ҷониби ҳукумати республика бисёр ғамхорӣ зоҳир мегардад. Ҳиссиёти ватану ватандӯстӣ ва меҳанпарастӣ дар дили бача аз овони кӯдакӣ, аз рӯзҳои аввалини қадамгузорӣ ба мактаб, аз сабақи аввалини устод, аз китоби аввалин алифбо сарчашма мегираду пайдо мешавад. Дар давоми 5 моҳ ин хонандагон китоби аввалини худро пурра аз худ карда, баъди ин муддат Иди Алифбо, яъне иди хату саводи худро қайд карда мегузаронанд. Дар қатори хонандагону шогирдони дигар мактабҳои ноҳияи Суғд, хонандагони синфи аввали мактаби рақами 13, ки раҳбари синфашон Некрӯз Мирзоев мебошад, Иди Алифборо ба таври васеъ истиқбол гирифтанд. Ҳамин тариқ ин хурдтаракон таҳти раҳбарии устодашон ба Иди Алифбояшон бисёр тайёрии пухта диданд ва тамоми омӯхтагиҳои худро дар тариқи шеъру тарона, суруду рақс, тезгӯяку чистон ва мақолу зарбулмасал рӯзи тантана ба ҳозирон, волидону дигар омӯзгорони мактаб пешкаш намуданд. Як ҷиҳати хуби масъала ҳамин аст, ки волидон, падару модарони ин хонандагон ба тақдири фарзандонашон бефарқ нестанд. Дар ҳама гуна тадбир, ҷамъомади падару модарон ва ё соатҳои тарбиявӣ аксарият волидон ширкат меварзанд ва аз рафти донишомӯзии фарзандонашон бохабар шуда меистанд. Тадбири Иди Алифбо дар ин мактаб хеле хуш истиқбол гардид. Ба унвони бахши хабарии ахбор омадани мактубҳо аз ҳамаи ҳудудҳои ноҳия давом доранд ва ба мо мактубҳои шикоятӣ аз маҳаллаҳои Лембур, Тул, Ғазнов омада расиданд ва онҳо аз намоиши барномаҳои телевизиони Суғд маҳрум будани худро дар мактуби ирсол кардаашон маълум карданд. Яъне дар аксарият хонадонҳои ин ҳудуд барномаҳои телевизиони Суғд намоиш дода намешавад. Ин масъала албатта дар маркази эътибор аст ва баҳри бартараф намудани он имрӯзҳо мутасаддиён дар саъю талош мебошанд. Мактуби дигар дар бораи ба назар расидани бетартибиҳои ҳаракати мошинҳо дар маркази ноҳияи Суғд ба мо омада расид ва муаллифи мактуб Асқарҷон Амбарҷонов доир ба ин масъала як не, ду не, албатта 10 маротиба, ҳатто зиёда аз он мактубҳо ирсол кардаву ба шахсони мутасаддӣ муроҷиат намудааст ва аммо ҳанӯз натиҷа нест, мегӯяд ӯ. Мо баҳри рӯшанӣ андохтан ба ин масъала албатта дар барномаи оянда мутасаддиёнро ба студияи телевизионии Суғд даъват намуда, албатта ба ин масъала рӯшанӣ меандозем. Воқеан дар маркази ноҳия ҳангоми идора кардани ҳаракати мошинҳо ноқулайиҳо, бетартибиҳо ба назар мерасад ва албатта ин ба пиёдагардҳо хавфи зиёдро пайдо карда истодааст. Аз ин хотир барои он, яъне ба тартиб андохтани маркази ноҳия эътибор додан шарт ва зарур аст ва яке аз масъалаҳои муҳимтарини рӯз ба шумор меравад ва мутасаддиёнро мо интизорем. Дар барномаи оянда ҷавоби онҳоро ба шумо мерасонем ва албатта бовар дорем, ки баъди суҳбати мо натиҷа мешавад. Ин буд бахши хабарии ахбор, ки шумо тавассути он бо хабар ва рӯйдодҳои охирини рӯз, ки дар миқёси ноҳия рӯй додан, шинос гаштед ва дар ҳамин ҷо ба бахши хабарӣ анҷом мебахшем. Хайр, саломат бошед, аммо моро тарк накунед, зеро барномаҳои истироҳатии телевизиони Суғд шуморо дар пеш Мунтазиранд. Шоматон ба хайр бошад, азизон.